давоми қисми якуми повести Одина ҳисобӣ. Гулбибӣ аз падари худ Султонмурод дар синни яксолагӣ ятим монда буд. То синни 7 солагӣ ба дасти модараш Раҳимабегим, ки холаи Одина буд, парвариш ёфт. Раҳимабегимро ягона муддао ин буд, ки Гулбибиро қадрас карда ба хоҳарзодаи худ ба занӣ бубахшад. Ба ин восита чароғи худу чароғи ҳамшираи худро фурӯзонад. Лекин Раҳимабегим ба ин орзуи худ нарасида вафот кард. Дар вақти мурдани худ ягона васияте, ки ба модараш Биби Оиша намуд, ин буд, ки нури чашми ӯ Гулбибиро ба қатори Одина парвариш намояд. вақте ки қадрас шавад, ба Одина ҳамхона кунад. Албатта Биби Оиша ин васиятро фаромӯш накард ва шабу рӯз дар пайи ин буд, ки Одина зудтар калон шаваду ва аз хизмати арбоб халосӣ ёфта, асбоби тӯйро тайёр намуда, дар вақти зиндагии ӯ амонаташ, яъне Гулбибиро аз дасти ӯ бигирад. рӯзе Биби Оиша ба Одина гуфт: ҷони модар, солат ба 17 пурра шуд. 2 сол аст, ки ба арбоб хизмат мекунӣ. бояд ба бадали музди хидмати 2 солаат ҳаққи ҳисоби арбоб ба ту баробар шуда бошад. акнун вақти он аст, ки аз хуҷайни худ рухсат гирифта дар пайи кори худ шавӣ ва 5-4 пасандоз кардаамро дар хонаи дари модаратро кушоиву ва чароғи падаратро фурӯзонӣ. Одинаро ҳам ягона орзу ҳамин буд, ки ҳарчи зудтар аз дасти арбобкамол халос шавад. монанди дигар ҳамватанони худ ба тарафҳои Фарғона рафта маздурӣ ва ҳаммолӣ намояд. вақте ки соҳиби як миқдор чизу чора шуд, ба диёри худ боз омада, ба духтари холаи худ Гулбибӣ ҳамхона шуда, ба хушию хуррамӣ рӯзгор гузаронад. аммо чӣ гуна ва ба чӣ роҳ аз дасти арбоб халосӣ ёфтанро намедонист. дашномҳо, шаттаҳо, шапалоқҳои арбоб чунон чашмашро тарсонида буд, ки ёрои сар бардоштан ба ӯ нигоҳ карданро надошт. чӣ ҷои ҳисобталабию рухсатхоҳӣ. лекин бо вуҷуди ҳама тарсу бим, аз супориши модаркалонаш далерӣ пайдо карда, рӯзе фурсат ёфта ба арбоб матлаби худро изҳор кард. арбобкамол аз шунидани ин моҷаро мисли шери дарранда ғуридан гирифт ва зери лаби худ мегуфт: рухсат, ҳисобӣ, ин чист? ҳамоно шиками ин модарбахато аз нон сер шудааст. пас он чашмонашро, ки аз ғояти хашму ғазаб монанди кӯраи оташ шӯлавар шуда буд, ба тарафи Одина андохта гуфт: сакалтӯи кӯрнамак, чиҳо мегӯӣ? магар кадом зан сеталоқ туро бероҳа кардааст? ту дониста бош, ки баъд аз мурданат аз дасти ман халос хоҳӣ шуд. боз ту аз таги қарзи ман раҳоӣ намеёбӣ. рав, додатро ба худо гӯй. Одина ба камоли адаб сар хам карда ва ба пушти пои худ назар духта гуфт: модаркалонам мегӯяд, ки арбоб ба Одина маҷоли гапи худро тамом карданро надода, ба сӯяш давид ва чӯбдасти чӯбониро, ки Одина ларзида ба он такя карда истода буд, аз дасташ рабуда ба сараш чунон зад, ки ҷобаҷо ба замин фарш шуда, хун аз фарқи сараш монанди ҷумаки офтоба равона гардид. ба ин қадар ҳам хашми арбоб бартараф нашуда, пасу дунбол чӯб мезад. Одина аз ҳавли ҷон наъраву фиғон кашида, мардумро ба ёрмандӣ мехонд. аммо кист ба фарёди ӯ бирасад? арбоб Одинаи бо шата шалпаршударо дида ба ҳоли худ гузошта,
монанди касе ки ногоҳ чизе ба хотираш расида бошад, давида ба сари кӯча баромада ба пеши масҷид рафт. дар он ҷо имом ва чанд нафар каллаҷунбонони деҳаро дид. биёед бубинед ки ин чӣ ҳол аст, гуфт. чӣ гап шудааст? гуфта ҳарчанд аҳли деҳа пурсиданд, арбоб биёед худ бибинед ки чӣ шудааст. яъне шумо дар ҳаққи ман чӣ кардед? ин корере ки шумо кардед бояд худатон дуруст кунед. гӯён мақсади худро равшан накарда онҳоро ба хонаи худ овард. вақте ки калонон ба ҳавлӣ даромаданд, одинаро хоку хун оғӯшта дида ба арбоб гуфтанд: хуб, ту ятимро задӣ, дар ин кор айби мо чист? шумо набудед ки харҷи мурдаи падари инро аз ман гирифта додед? магар шумо набудед ки дар бадали товони гӯсфанди майб кардааш ба ман хизмат кардани инро мутасаддӣ шуда аз ман ширинкома хӯрдед? акнун ки ин аз ман ҳисобии рухсат металабад, бояд шумо қарзи маро рӯёнида диҳед ва ё чорае ёбед ки пули ман насӯзад, вагарна ман ҳаққи худро аз шумо талаб мекунам. мулло хокироҳ ба ин ҳама шӯриши арбоб ханда карда гуфт: ҳамин дардатро нашӯрида гӯӣ ҳам мешавад. аз дӯст як ишорат аз мо ба сар давидан гуфтаанд: ту ишорат кун, ман ислоҳ кардан мегирам. барои ин ҳамаи моро ба қозихона кашола кардан лозим нест. яке аз мӯйсафедон ба мулло хокироҳ: биёед монед домулло, шумо ҳам як ҷанҷоли дигарро барпо накунед, гуфту ба сари одина омада насиҳат кард. ту ҳанӯз бачаи нодон ҳастӣ, гарму сарди дуньёро надидаӣ ва намедонӣ ки пул аз куҷо мерӯяду чӣ гуна ба даст медарояд. дониста бош ки дар дуньё пули бекор нест. ба касе дар муддати дароз қарзулҳасана намедиҳанд. ҳамон 10 тангае ки арбоб ба мурдаи падарат харҷ кардааст, ҳар моҳе 1 танга фоида мезояд. мулло хокироҳ сухани мӯйсафедро бурида: фоида нагӯ, танзил бигӯ, гуфта луқма дод. мӯйсафед ба сухани худ давом карда: хуб, гуфт, ба қавли домулло гӯем, ҳар 10 танга ҳар моҳе 1 танзил дорад. имсол ки соли 5-уми қарздории туст, аз ғайри тани пул ба ҳисоби фоидаи он. ин дафъа мулло хокироҳ сахт шӯрида: гӯш дорӣ? як ба ту гуфтам, фоида нагӯ, гуфт. мӯйсафеди дигаре ба гап ҳамроҳ шуда ба мулло хокироҳ гуфт: ғараз аз тушбера гӯшт хӯрдан гуфтаанд, хоҳ фоида гӯяд, хоҳ танзил. мақсад он аст ки болои 10 танга моҳе 1 танга зиёд мешавад. барои ин ҷанҷол лозим нест, домулло. чаро лозим нест? гуфт мулло хокироҳ. фоида яъне рибо аст. рибо дар шариат бешак ҳаром аст. бинобар ин ҳар гоҳ судхӯрони тақводори бухорои шариф барои ҳоҷатбарории мардум фоида хӯрданӣ шаванд, номашро танзил меноманд. худат, гуфт мӯйсафед, судхӯрӣ кардан шавӣ, танзил гуфта хӯрдан гир. арбоб мисли мардуми бухоро тақводор нашудааст ва аз фоида гуфта хӯрдан ҳам рӯй намегардонад. агар фоида ҳаром бошад, бо номаш танзил мондан ҳалол намешавад. ҳар бор номашро гӯсфанд мондан гӯсфанд намешавад. беҳуда ба ҷои фоида аз падару бобо шунида омадаамон сухани номаълум танзилро овора чӣ мекунӣ? мулло хокироҳ гуфт: ту ҳақ надорӣ ки ба кори шариат забонрасонӣ кунӣ. арбоб ба мобайн даромада гуфт: домулло, ин гапҳо ба ин ҷо дахл надорад. биёмон ислоҳи корро бинем. мулло хокироҳ дигар маҷоли дам задан наёфта, ду дасти худро ба синааш оварда ба арбоб нигоҳ карда хуб хомӯш монд.
мӯйсафеди ислоҳкор озодона ба сухани худ давом карда гуфт: имсол ки соли панҷуми қарздории туст, аз ғайри тани пул ба ҳисоби фоидаи он аз арбоб 6 танга қарздор шудаӣ. соли гузашта аз ваҷҳи гӯсфанди маибшуда низ 10 танга қарздор шуда будӣ. ин ҳам моҳе 1 танга фоида мезояд. агар арбоб ҷав ҳисоб кунад, фоидаи ҳарсоларо ба тани пул зам карда ба он чиз фоида мезоёнад ки дар ин сурат қарзи ту аз хунбаҳоят ҳам зиёд мешавад. бинобар ин ту паси хаёлҳои фосид магард, ба сухани дӯсту душман фирефта машав, ба иғвоҳои модаркалонат ки зани ноқисулақл аст гӯшmadeh ва ҷони ҷавони худро дар таҳлуқа наандоз. ба як порча ноне ки арбобат медиҳад шукр гуфта ба ҷону дил хизмат кардан гир. ба ҳарфҳои беҳуда ва ҳаракатҳои нолоиқ рӯи гарми худро сард макун. ин аст насиҳати падаронаи мо ба ту. одина ба сабаби ин воқеа аз шунидани суханони маслиҳатомезонаи мӯйсафедон хоб буд, бедор шуд ва маст буд. ҳушёр гардид ва ба хубӣ донист ки рӯи рост ба хушию хурсандӣ аз ин доми бало халос шуда наметавонад. бинобар ин ҳозир 1 дараҷа аз халосӣ умеди худро канда, то расидани фурсати муносиб расиданро бефоида балки зарарнок дониста ночорона хизмат кардан гирифт.